Салом алейкум, дӯстони азиз. Чӣ хеле ки гуфта будам, мехостам як видео съёмка кунам оиди брекети ва мехостам хати шумо оиди нархонам, бош гап задам ки кӣ меспорад чихе ва чӣ бояд истифода бари баъде ки брекети монди, чихе бояд нигоҳшон кунӣ. Страховкое ки дар Германиянд, вақте ки шумо дигар духтуро мерен, и более-менее 90-100% ҳастад ки страховка пуля метиҳад. Вале вақте ки шумо духтури дандон ва пеши ортодонт бурен оиди дандоно, иҷада намедонам, мумкин 60-70% ки страховка ҳар як ҳолата нигоҳ мекуна, мебина ва пулша метиҳад ё ки не. То синну соли 18 солагира фарқ надорад ки кӯдак мерава пеши духтури дандон, пломба мекуна, дандонша мекана, айтани дандон коронка мемона, ё ин ки пеши ортодонт мерава брекети мемона, то 18 солагира пул ай тарафи медицинская страховка дода мешавад. И 100%. Вале дар и ҳолатам, ҳолати именно ортодонт мо имрӯз гап мезанем, да, ҳолати духтури дандонам ҳолатҳои худша дорад ки баъзе духтуро бояд аввал хат нависанд страховкада, қати страховка маслиҳат кунанд, вақте ки страховка розигиша дод, баъд ба ҳамин лечение бигем дандон гузаранд. Дар ҳолати ортодонт, вақте ки кӯдак дар брекете монданиянд, иҷам ҳами хеле ортодонт мебина, ҳамаро мегира, план мекуна, мекаша, менависа ки кадом дандон чӣ кор кардан дар кора, страховкаро мекуна, страховка мебина ва то ҳамин кӯдакҳои 18 солагира падару модар аз 20% пуля худшон меспоранд аз страховка. Баъд вақте ки агар ки кӯдак намедонам 1 сол бояд брекете пӯшад, 2 сол бояд брекете пӯшад, вай фарқ надорад ки брекете ё ки як пластинка мепӯша кӯдак, ҳолати да ки кӯдак ҳамаша кард, то охира нигоҳ кард, ҳамаш нағз гузашт, леченияша ба охир расонд, баъд ҳамун 20% ки падару модар споридагӣ ҳастанд, ҳамун 20% бо баргардонда мешавад. Вале дар ҳолати ки кӯдак наомад то охира, гуфт ки ман намехоҳам дига и брекетиро пӯшидан ва як возрасте ки ҳамин брекетиро мемонанд ай синни ҳама дар ҳар хел ай 13 сар мекунанд, иҷа зиёди одамо мондан ай 13, 14 сола ва то 18 солагира баъзе кӯдакҳо намехоҳанд пӯшида, мегӯянд ки не хочу, як переходной возрасте ки на ҳама мехоҳад ки ҳамин чиза пӯша, яказда маъқул, яказда маъқул нест, камута красива, камута не. Ва хеле ҳолати да ки вақте ки кӯдак то охира нагашт, пули ҳамун 20% ки споридагиянд падару модар, вай пул гардонда намешавад. Вай пули аз страховка да худаш мегира, азбаски страховка пули калон споридагие. Хорошо. То 18 солагира мақсад ва хулоса ки страховка пуля метиҳад, нигоҳ мекуна, ҳолата мебина, вале метиҳад. Падару модар худшонам ки ҳамун пуля bezahlen кардан, споридан, не ки пул гардонда мешавад. Ака гап мезанем оиди аз 18 боло ва оиди одамои калонсол. Барои чӣ то 18 солагира и чиз дода мешавад тарафи медицинская страховка? Барои он ки устуғон то 18 солагира камтарак послушный бигем. Чӣ хеле ки ҷунбонди, ҳамун хел меиста, ҳамун дандон. Баъди 18 солагӣ вақте ки ҳамаи челюсти одам пура сформироваться шид, да, формаи худша гирифт ва якам тарак қинай қадиш кор кардан. Ва кӯдакҳое ки то 18 солагира ҳолат ҳар хел ҳаста ки чанд сум дода мешавад. Брекети ҳар хел нарх дора. Ман урӯз қати як шиносам гап задам, вай кӯдакош да мемонад, 2 фарзандаш да мемонад, якташ 15 сола аст ва духтараш 18 сола мешавад. Вай да гуфт ки ҳар ди кӯдаком да гуфт 5000 меғалта. Это получается ки якташ да 2500, якта дигаш да 10000, ё ки якташ да 1,5, дигаш да шояд ки 3000, 3500 боша, намедонам, миша ман напурсидам, вале гуфт ки 2 фарзандам да гуфт ҳами 5000 меғалта, айни 2,5 сола гуфт и 20% бояд худшон споранд. Ва ҳолати ки ай 18 боло, ранги ҳолати ма ирам страховка баъзе вақт пулша меспорад. Не ки зиёди вақт, бигем ки 90%, майли бигем 87% одамо худшон меспоранд пулша, барои ки страховка наметиҳад.
10% страховка пешниҳод мекунад дар кадом ҳолат. Ҳолатида ки шумо рафтем пеши ортодонт, вай ҳолатҳо беҳад ҳолатҳое ки вазминан, ҳолатҳое ки сахт сардард мешава одам. Вақте ки дандони шумо неправильное положение дора, ҳама вақт мускулаи одам дард мекунад. Ду тарафи мускула сжиматься мекунад, сахт мешава, ай дастаи ҳамин мускула мешавад сардард, чашм дард мекунад, височная зона дард мекунад, позвоночник дард мекунад. Ҳамаи и вобастаи, ҳамаи якҷояи. Бигем позвоночник, и тарафи мышцои одам ва дандон. Барои ҳамин ҳастанд ҳолатҳое ки сахт одам сардарда, ҳеҷ кор кардан наметавона. Ман сарам дард мекард. Ман барои чи ҳамхе брекетида 1 рӯзӣ шидам, ҳамхе спонтанно омад ҳамин кор, барои ки охирон вақто наметавонистам. Ҳам 2 кӯдак дорӣ, вечно дандонот сжатӣ мегарди, ки да кӯдако дод назани, ягон кас да ягон чӣ нагӯй, дандон вечно маҳкама, инҷа мышциҳо ҷиқидагӣ и неприятно. Барои ҳамин ман рафтам духтур, ман гуфтам ки ман ҳамхе дандонам дард мекунад. Духтури ман дид ки куҷо дард мекунад, кадом ҳолатда дард мекунад. Гуфтам ҳо, ва гуфт ман ки ҳолати ман ба страховка споридан намешава. Ҳолати ман ҳолате ки ман қатъи зиндагӣ карда натавонам. Мақсад страховкаи Германия ҳамихе чизоро мебинад ки вақте ки одам прям вообще плохо наметавона ягон кора кардан. Як мисол мебиёрам, вақте ки дандони поён мисол сахти бад пешрафтагие и хеле када, ва одам вақте ки мехоя наметавона ки ҳамун авқота, ҳамун нона ба ҳазур бихӯра, мерава и хеле ва намешава, это просто не пережёвывается. Ана он ҳолатода страховка пулша метиҳад, вале аввал мекунанд операция, барое ки чтобы и дандона дрындро овардан, иҷа устуғон уже берун биромадагӣ, устуғон қатъи кор кардан қинай баъди 18 солагӣ. Ва ё аввал мегиранд операция мекунанд, устуғона майда мекунанд. Баъде ки мебинанд ки устуғон ҳамаи процессаш нақс шид, всё зажило, ҳама ҷобаҷо шид, баъд аз вай бо пули брекета метиҳад страховка. Анам хеле ҳолатҳо ҳастанд ки ҳам пули операцияро метиҳад, ҳам пули брекета метиҳад. Ҳолати мада и хеле ситуация набуд ки мада бояд операция кунанд, челюсти мара прям бояд рост кунанд, ай ман каҷала шид, дандон хурда шид, вале гуфтанд ки и бо брекети ҳамихе соз мешавад. Ва духтури ман якум проверкада гуфт ки и тараф соза, и тарафи чап мо рост мекунем, тарафи роста. Не ки духтур наметавона ки нимша монад, ними дигаша ҳамихе бе ҳичи монада намешава. Ва дар Германия кам шумо метавонед дидан ки фақат як челюстя монанд, челюсти боло. Ман фикр мекунам ки охирон вақто уже дар ҳамаи ҷо ҳамихеле ки вақте ки мондан ҳам боло, ҳам поён мемонад, барое ки боло ки рафт, поёнам мерава. И бояд ки ҳар ди тараф функсионировать кунад ва ҳар ди тараф ҷобаҷо шаванд, ҳам челюсти боло, ҳам челюсти поён. Дар Германия ҳаста имконияте ки шумо ин Zusatzversicherung мекунед, и дополнительный страховка, и хеле дополнительный страховка ҳастай барои дандон, ҳастай барои адвокат, ҳастай барои Haftpflichtversicherung, хеле страховка бисёранд. Имрӯз гап дар бораи Zahnzusatzversicherung. Ҳамин Zahnzusatzversicherung тра қабул мекунам, вале и хеле дополнительный страховка қатъиам шумо бояд ки осторожны бошен, да, ки хеле дополнительный страховка беҳад нозуканд. Нозукиёи зиёд доранд, договорошон нозукиёи зиёд доранд. Ба ҳазур договорошон нахондан дар кора. Ман навистам дар як менеҷер по финансам, ҳам хеле чизам ҳастай дар Германия, одамое ки қатъиам хеле страховка кор мекунанд ва совет метиҳанд, меёбанд ҳама страховкаи арзон. Яктажда мо навистам, пурсидем ки чӣ хел мешава ҳамин ҳолатида ки ман 28 сол ҳастам, ман чор дандон надорум. Дандонро ман медонам ки ман бояд импланти монам баъди брекети. Гуфт ки аввалда қатъи духтури дандонот гап зан. Агар ки духтури дандони ту ҳамин чизоро дар историяш нанависта боша, што дандони тура кандан, аквай менависа ки ман дандон надорум, не ки ба дандони ман да план накарда боша, ба ҳамун Zahnzusatzversicherung мешава. Не ки дар хеле ҳолатам ман да Versicherung меғалтид 50 евро гуфт, барое ки ман 4 дандон надорум.
чанд дандоне ки набоша, ҳамун страховка ҳам хеле зиёд шидан мегирад. Это во-первых, а во-вторых, синну соли одам. Опять барои дополнительная страховка, опять синну соли одам. Ва гуфт ки 50 евро мешава, 50 евро меспорам ман мобайни 1 солда, баъди 1 сол страховка ба кор медроя, вале якум солда страховка дора як ограничение, ки танҳо 1,5 ё 2000 метавони истифода бурдан. Дуюм солда вай ограничение боло мешава ва мешава 3500 евро. Баъд уже сеюм, чорум солда кушода мешава страховка, любой суммара меспорам. Гуфтам майли, ман занг задам да кифир ортопед, да ҳами ортодонт. Ортодонт гуфт ки ман ҳоли ҳеҷ кора накардам, гуфт ман ҳоли план накардам. Баъд занг задам да стоматологам. Стоматолог гуфт ки бале, гуфт ман уже план дорам даи дандоноит. Ман ҳамун соли ки якум бор пеш ма омадагӣ, гуфт ман ҳамун ҷо уже навистагим ки чанд дандонат нест. У вақта ман як дандонам набуд, бо направление доштам ки дутаи дигаш да канам. Гуфт ки ҳамаи амира ман навистагим ва ман да план навистагим ки ту да мостик мемонам. Мостика страховка метия. Вақте ки одам мостик монданӣ мешава, мемона як дандон, не ки ду дандони барша безеб мекунад. Тачит мекунад, ба мегиранд, хеле мостик мемонад. Бо при этом мостик оҳанӣ мешава, барои ки дандона вақте ки одам механда наметобанд, оҳанӣ мешава. Но ина качество, во-первых, а во-вторых, дандонои соста гирифта безеб мекунанд. Ман 4 дандон надорам, шумо ҳисоб кунед ки ҳар тараф дутаи 8 дандони мара просто мегиранд, пилик мекунанд ки якта мостик монад. Гуфт ки ман плани мостик дорам. Ба ман навистамша ҳамун менеҷер ки ҳам хеле плани мостик дошта. Бахшиш ба гуфт ки ҳо, гуфт лутфи гуфт накӣ страховкара, барои ки гуфт мо ҳозир мекунем. Кадандаҳо вақте ки страховка одама мегирава, ҳамаи гапаҳо мега. Не ки вақте ки ҳолати ҳамун пула споридан омад, импланти қиматай. А на он ҳолата ба страховка уже кофтукова бисёри бадсар мекунам. Поэтому я решила ки намекунам ба страховкара. Мегзарем ба қисми дигариш ки чанд пул ҳаст.